корҳои тозагӣ ва ободонӣ дар шаҳри турсунзода вусъати тоза мегирад. Сокинони деҳаи Иброҳим Бозорифи ҷамъияти деҳоти Сешанбе зимни доир намудани як ҳашари дастаҷамона оромгоҳи деҳаашонро аз хазонреза ва партов тоза намуданд. Оромгоҳ, ки ҷойи азизу муқаддас аст, тоза ва обод намудани он ҳамарӯза дар зери назорати масъулин қарор дорад. дар ин ҳашари дастаҷамона хурду калони деҳа ширкат варзида дар тоза намудани гирду атрофи оромгоҳ саҳми арзандаи худро гузоштанд. қабристонҳо, гӯристонҳо тоза каш шаванд, атрофҳои онҳо маҳкам карда шаванд, тозагӣ ва озодагӣ иншааллоҳ ки мо ҳам бошем ба ҳамин қонун риоя карда ҳама ҷоҳоро асфалтпӯш кардан, симонтҳо қатӣ масалан ки маҳкаму тоза об набудина об бировардан, бисёр ба як зебогиву чироғҳоро мондан. мо миннатдорем аз ин мардум. бародарони азиз, шукрона бикунем ки ҳамин хел пешвои миллат дорем ки имрӯз дунёи мову шумо, ватани мову шумо бисёр як ором ва тинҷ аст. ҳамаи ин биродарӣ дӯстӣ аз рӯи тинҷӣ аст. инчунин масъулин ва сокинони ҷамъияти Сешанбе роҳравҳои байни оромгоҳро бо истифода аз хуму шағал бетонӣ намуданд. масъулин мегӯянд ки доир намудани чунин ҳашару корҳои ободонӣ яке аз амалҳои хайру савоб ба ҳисоб меравад. бояд қайд намуд ки баргузор намудани чунин ҳашарҳо дар шаҳри Турсунзода ба ҳукми анъана даромадааст ва дар ҳар яки ду ҷашнвораҳо доир карда мешавад.